муди тозаи либосҳои Хуршед Сатторов тарроҳи тоҷикро дар намоишгоҳи шаҳри Одессаи Украина Парвина Саидова, ҷавонзани серфарзанд ва аммо хушсимои тоҷик муаррифӣ хоҳад кард. ин намоишгоҳ сар аз 13 октябр тӯли як ҳафта идома мекунад. доварони намоишгоҳи муди либос дар Одесса Парвинаро ба хотири симои зебои тоҷиконааш интихоб карданд. Парвинае ки пас аз таваллуди 5 фарзанд ва фавти шавҳар дар 7 моҳи пеш саҳнаи ҳунарро интихоб кард. дӯстонам ки ҳар вақте ки ба хона меомаданд дилтӣ мекарданд, дилбардорӣ мекарданд, чеҳраи зебодорӣ, қаду басти зебодорӣ, аз уҳдааш мебарои сухан гуфтанам метонӣ, бояд ҳунарпешаи театру кино бошӣ гуфта ба ман роҳ нишон доданд. Парвина Саидоваи 26-сола 7 моҳ пеш дар кастинги филми коргардони тоҷик Носир Саидов иҷрокунандаи нақши асосӣ интихоб шуд ва бозӣ кард. филме ки 20 октябр дар шаҳри Душанбе рӯнамоӣ ва намоиш дода мешавад. аммо дар тӯли наворбардории филм Парвина дар роликҳои иҷтимоӣ, клипҳои овозхонҳо нақш офарид. Собир Собиров, коргардони тоҷик, барои таҳияи як ролики таблиғотӣ Парвина Саидоваро интихоб кардааст. Парвина дар ин ролик нақши зани оҷизро иҷро мекунад. маҳз ба хотири чеҳраи зебо ва қомати расояш барои иҷрои ин нақш роҳ ёфт. Парвину я один раз имел честь проводить мастер-класс в академии актерской. Увидел первый раз Парвинку. Вот. Вообще в кадре лицо очень важную роль играет. Основатель киностудии 20 век Fox, есть у него такое выражение хорошее: дайте мне красивое лицо, и я из него сделаю звезду. Вот просто. А потом навыки какие-то актерские придут потихоньку. фарзандони Парвина ҳанӯз ноболиғанд. духтари бузургаш 8 сола аст. ӯ мегӯяд ба хотири тарбияи хуби фарзандон маҷбур аст кор кунад. аммо ба қавли Парвина фарзандон набояд сади роҳи карьераи ҳунармандиаш шавад, зеро тасмими роҳ ёфтани ӯ ба саҳнаи бузурги синамо ҷиддӣ аст. ҳарчанд ки фикр кардам, ба дилам, ба қалбам бисёртар ҳунарпешагӣ хуш омад. аз уҳдаи нақш бозидан баромадам ва фикр мекунам ки аз уҳдаи ҳуқуқшиносӣ баромада наметавонам. ман фикр мекардам ки шояд миёни ҳамаи занҳои тоҷик ман қаҳрамон ҳастам ки бо доштани 4 фарзанд ҳанӯз нерӯи ман шикаста нашудааст ва ҳанӯз ман ҳамеша дар зиндагӣ бо қадамҳои устувор гоҳ мезанам, хаста намешавам, эҳсос намекунам ки 4 фарзанд сади роҳи фаъолияти эҷодӣ ман нест ва ман хурсанд аз он ҳастам ки боз дар баробари ман як хоҳари хушрӯи ман бо исми Парӣ ки дар ҳамкорӣ эҷодӣ пайваста қарор дорем, бо 5 фарзанд бо як нерӯи созанда ин ҷамъиятро обод мекунам. Парвина дар 18-солагӣ ба шавҳар баромад ва ҳамон сол модар шуд. дар тӯли 8 сол хонашин буд, аммо ҳеҷ гоҳ андешаи онро надошт ки ба хотири серфарзандӣ ва хонанишинӣ ба симову қаду басти худ бетафовут бошад. маҷлис падару модар эълон карданд ки ман ҳангоме ки ман ба маҷлис ворид шудам рости гап маълимаш мара аз маҷлис сур карданд ки буро дара пӯш. мегӯм маълима ман модари Саидова Инобат ҳастам. ба ман гуфтанд ту модараш нест, ту апаш рав модараша файрод кун. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон серфарзандӣ дар бештарин маврид садди роҳи карьераи занҳо мешавад, бахусус дар касбҳое ки симо ва қаду қомати зан муҳим аст. аммо Парвина мегӯяд ба ҳар қурбоние омода аст ки дар ҳарду роҳ тарбияи фарзандон ва сохтани карьераи нақшофарӣ муваффақ шавад ва шояд дар ояндаи начандон дур ин карьера сармояи зиндагиаш гардад.